Салом. Дуюми июн дар Додгоҳи Олии Русия дар Москав бо пешниҳоди Вазорати адлияи ин кишвар мурофиаи додгоҳии Ҷунбиши умумирусиягии муҳоҷирони кории тоҷик баргузор шуд. Вазорати адлия пешниҳод карда буд, ки фаъолияти ин созмони тоҷикони муҳоҷир дар Русия баста ва мамнӯъ эълон шавад. Раҳбарии ин созмонро Каромат Шарипов, яке аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, бар ӯҳда дорад. Каромат Бақоевич, шумо чанд соат пеш аз мурофиа берун омадед. Натиҷаи он чӣ гуна аст? Созмонро бастанд ё чӣ тавр? Дар бораи баста намудани Ҷунбиши муҳоҷирони меҳнатӣ ҷамъияти имрӯза факту далелҳо надоштанд онҳо ва ҳарчандам онҳо пешниҳод намуда буданд, ки барои он пешниҳод омадани онҳо иштирок намеданд, инам буд ягона фикри бастани ин ҷамъият буд. Ва мувофиқи қарори худ, мувофиқи гуфтаҳои дар ҳангоми ҷаласа судья ин пешниҳодҳои аз тарафи намояндаҳои Ҷунбиши муҳоҷирон ба назар гирифт ва таклиф намуд бо якдигарфаҳмӣ ва давом додани кор дар оянда. Ва судья тайёр аст баъд аз моҳи июл, аввали моҳи августи, 9 август бори дигар дар сари миз нишастан дар ҷаласаи судии болоӣ ва аз байн бардоштани чунин пешниҳодҳо яке дуруст намудан, аз тарафи мо ҳаракат намудан, хатогие ки аз хатогии кӯтоҳ аст ва ислоҳшаванда аст, ва гузарондани худи анҷумани умумирусиявӣ ин дар моҳи июн мегузарад. Ва боварии комил метавонам, ки аз тарафи мо дигар хатогиҳо набуд ва намешавад. Оё дуруст аст, ки ошкоро суҳбат кардани шумо дар бораи вайрон кардани ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик ба ҳукумати Русия хуш наомад? Ҳолати подхалимаж яки доманбардорӣ, калоҷбардорӣ аз тарафи мо нест. Мо дар роҳи рост будем, дар роҳи рост мемонем, новобаста ки бо мо меравад, дар сари суд мешинад. Барои ҳамин, агар хоҳем, ки ояндаи ҳамин миллатро дидан, бояд ошкорона, озодона сухан намоем. Баробари ҷамъият пинҳон кардани вай барои ман ин душмани худи миллат ҳисоб мекунад. Ягон чизро бояд пинҳон накунад. Тамоми ҳаст душвориҳоро бояд ба қисми болоӣ ҳам Русия, ҳам давлати Тоҷикистон расонад, то ин ки пеши корҳое ҳаст, ки имрӯз ба монанди Хованский ва дигар ҳаст аз қисмҳои торговый центр, мегӯем, бозорҳои фурӯшу гирифт, онҳо бояд дар он ҷо шаҳрвандони мо ҳастанд, зарар нарасад ба онҳо. Бо ташаббуси кадом гурӯҳҳо ин парвандаро бар зидди созмони шумо Вазорати адлия ба Додгоҳи Олии Русия фиристод? Ин пинҳониам нест. Ин он шахсоне, ки имрӯз мо гап мезанем, работодатель. Ин ҳодисаи 2014 аст, 6 сентябре, ки дар бозори Садовод занозанӣ шудани байни гурӯҳҳое, ки як гурӯҳи тоҷике, ки ҳуқуқи инсонии худро мехост муҳофизат намудан, ва аз тарафи кормандони чопи бозори Садовод паронда шуданд ва дар он ҷо будани мо аст. Онҳо диданд баъдтар, ки вақте фишор аз тарафи додситон баъди навиштани мактубҳои мо, муроҷиатҳои мо пайдо шуданд, онҳо гуфтанд, чӣ бояд кард, ино маҳкам кард роҳшу, гуноҳро ба сари дигар занад. Дигаре ҳаст аст шахсоне, ки дар дохили бозор ҳастанд, онҳо аз ҳисоби тоҷикон мехӯрданд, зиндагӣ мекарданд: Ҳоҷи Давлат, Ҳоҷи Амриддин, Ҳоҷи Ислом. Ино кӣ буданд? Ҳоҷи Ҳокимбек. Ино бародарон, як оилаи бо фамилияи Ҷонофо буданд. Ино миллатро маҷбур мекарданд ва миллат аз мо озодӣ мехост. Ва боварии комил доранд, ки ҳамин музде, ки ба ин ҳам адлия, ҳам ба қисми Муру Петровка доданда, аз ҳамин шаҳрвандони тоҷик кашида гирифта ба онҳо доданд барои муҳофизат намудани корҳое, ки онҳо ғаш гап занем, ба кори бад даст мезаданд. Ино шаҳрвандони Тоҷикистон буданд, лекин ҳозир онҳо дар ин ҳолате ҳастанд, ки дар парокандагӣ вуҷуд доранд. Дар додгоҳ ба таври расмӣ барои бастан кадом сабабро пешниҳод карданд? Яке гунаҳгор намуданд, ки дар саҳифаи устави мо нест, дар пунктҳои устав нест вуҷудияти қабулгоҳ, ҳатто қабулгоҳро онҳо ба назар нагирифтанда буд. Дуюм, ки дар бораи символики имрӯзаи будани бланки кори имрӯзаи дорад. Ҳатто инонам пешниҳодое, ки аз тарафи адлия шуд, судья ба назарам нагирифт.